ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 11 мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон сазистоянии зур ҳастад. Toyota Camry бо нархи арзон, сазистоянии беҳтарин ва Toyota Corolla 1.2 ҳастад бо нархҳои арзон. Мошинои советски ҳастад бо нархҳои арзон ва Opel хечбек ва сечкаҳои пластҳои арзон ва объёмишам ҳастад ки бо нархҳои арзон ки ҳамашон баҳри шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кораем. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, инам хел сурат маълумотро гирифта дар номери WhatsApp имуро кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 136 сомонӣ. Бо бошад навор расар мегӯям то охираш тамошо ки маромад рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳаст бадрон Opel Astra J ҳаст ки мошина мега нав Айлатвия оварда мегад. мошини бадрон нав растамош гаштаги, яъне ки дар Тоҷикистон гаштагине такси пакси умуман гаштаги мошина мега бениҳоят тоза, яъне ки мошина нав Айлатвия овардан тоза. соли бароишаш 2006 солае ки бензини холия мега газадаги нестай. моторш мега 1.4 литри простой мега экономни 6 литр мега расхода дар 100 км мега соибуш. Коробка механика сазистани мошин мега нав беҳтарин. Хадаҳои кадаги 4 балон мега пачкай кондитсионер дорад. Краскаи радной салон бениҳоят тоза. Ягон рӯш мега ягон сабаби мошин мега навай нав мега Айлатвия оварда ба қариб мега, яъне мисол растамош каштаги даже мега ҳуҷҷат накарда мега соҳибшон, яъне ҳуҷҷатша мекунем. Дастфирӯшта мега бо мефурӯшад бо нархи 45000 сомонӣ бародарон, бо арзон мешавад. Кондитсионер ҳамаш кор мега, мошина панав сазистояни беҳад тоза ки мошин умуман гаштаги кам гаштаги бародарон. хай бо маълумоти пурраша мегирем. ина рақамо мегафоншон кор мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. ин мошина буда ҳоли дар ягон ҷо реклама кадаги нест. ин уже якум реклама мебарад. барои ҳамин кадобто харидоред марамат занг занед. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ВАЗ 21099 ҳаст ки мошинои советски молодёжни соли бароишаш 2004 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. мотор мега 1.5 литра, коробкаш механика, сазистани мошин мегад беҳтарин бародарон. ду балони пеш мегад пачка, ду балони ақиб мегад средняй. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад ва 5 моҳи дига мега танировка дорад. мошин мега умуман задаги пуштаги надорад. 4 диска танировка, 1 сола ҳуҷҷат, балон дута на дута средний. мошин мега 100% ягон камбудӣ надорад. дастфирӯшта мегад фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ бародарон, бо арзонтар мешавад, ёки ягон Opel Vectra боша мега алиша мекунем. хай бо ягон дигар намуд Opel боша, хай вариантотро худтона пешниҳод кунед, мумкин қабул кунад. ин мошин бародарон дар ноҳияи Данғара қарор дорад. рақамошо мегафон аст кор мекунад. кадоме ки агар наличи сумкат мегирад арзонтар мешавад, кадоме алиш мекунад ба Opel Vectra. мошин бародарон тоза мега ягон камда хеле ки дасти як одам нагаштаги аст. маълумотои пурра ва аниқташа аз рақамошон гиред марамад. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ҳаст бадрон мошини Toyota Corolla аст ки светои серебрист Toyota Corolla 2. инам хеле сазистояни. соли бароишаш 2009 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. моторш 1.6 литра, коробкаш автоматай, сазистояни мошин мегад беҳтарин. радной краска бародарон серебрист, 4 диска, 4 балони 80%, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. мошин мега нахаду нашуд ами ҳуҷҷат и чиз ягон маълумотош нест. барои кадомтон мехарем бо аниқада мегирем. нархи мошина мега 70 гуфтесем, бо арзонтар мешавад. ин мошин мега дар душанбе пойтахта қарор дорад. 70000 сомонӣ бародарон, муомилаи хуб дорад. бо ягон маълумот агар хоҳем фаҳмида рақамошон аст, бо маълумат занг зада пурсед. мошин мега савдо мешавад, муомила дорад. рақамошо мегафон лайкора фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. чорум мошини фурӯшӣ аст бадрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка светои навхали сиёҳ соли бароишаш 1997 аст ки бензин газ зардаш кор мекунад. моторш мега 2 литра, коробкаш механика, сазистояни мошин мега беҳтарин. 4 дискаҳои списти мега 4 балони 80%, салоншам тоза ҳай. мошин мега задаги пуштаги надорад, ҳамаш нахаду. кадом маълумотое ки бадрон агар дар инҷа ки набошад барои ҳамин пурсида мегирем. мошин мега 100% хай камбудиша нафтан ҳама ҷош кор мекунад. мошина мега мефурӯшад бо нархи 49000 сомонӣ мега соҳибшон, бо арзон муомилаш мега дар назди капоти мошин. мошин бадрон ранги мисол салонш ранги кожаня хай бухтон бинем
тоза ҳай мега соҳибшон одамоне ки мехара омада бина 49000 сомония бадро савдо мешавад мошин дар територияи Душанбе кадоме мехарад маромад тамос гирад. Панҷум мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон Дайво Тико ҳастае ки соли барои 1997 бензин газ зардаш кор мекунад. Мотор мегӯяд 0.8 литре, коробка механика, системаи мошин мегӯяд нахаду бадрон. Мошин мегӯяд экономия мегӯяд бениҳоят мегӯяд экономия 0.8 литре. Мошин мегӯяд фақат як ҳуҷҷат мекунӣ. Мошин мегӯяд тариф не мисол ҳама ҷо 100% мегӯяд. Хай ина мисол электропакет балон суд средняя родной краска маш 100%. Мошина хай омада бинем мега мисол бо арзон мекунем мега соҳибшон. Ин мошин дар ноҳияи Масчоҳ қарор дорад, фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ. Агар ин мошини савдо нашуда бошад метавонед ки шумо рафта ягон сум муомила карда гиренша одамони харидори аниқ мега соҳибшон. Бисёри баъд не ягон сум хай муомила мекунад тани ҳамин қара рафтаантон. Дар ноҳияи Масчоҳ 10000 сомонӣ рақамошо тисел маромад занг занед. Мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Mercedes-Benz C-класс ки бадрон соли барои 2001 содае ки бензин газ зардаш кор мекунад. Мотораш мега 1.8 литре, коробкаш механика, системаи мошин мега нахадо соҳибшон ҳамихел гуфтиян. 4 та балон нав, 4 диска, салон тоза, электропакет, кондиционер ҳамаш 100%. Дастрош мега сум дар кора мега мошина арзон фурӯшта бадрон. Неки нашод хадавой ҳуҷҷат чизоша ягон маълумот пешниҳод кардаги нестам. Нархи мошина мега 48 та гуфтесем бо арзон мешавад. Ин мошин мега дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор бадрон. Яъне гукунем чӣ хеле мошини арзон ҳастад ки ҳамашо баҳри шумо чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед ки мошини арзон ҷудо кунем. Ина мошине ки мо дар роҳи карда арзон ҷудо карда гирифтем. Маромад мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дига маълумота гирем. Мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Hyundai Sonata ҳастае ки соли барои 2007 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. Мотор мегӯяд 2.7 литре, коробкаш автомата, системаи мошин мегӯяд беҳтарин. 4 балон мегӯяд нав, 4 диска, электропакет, кондиционер ҳама ҷош 100% бадрон, коробка автомат, мошин мегӯяд нахадо инам хеле системаи инам хеле светои сиёҳ. Мошин мегӯяд дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 51000 сомонӣ мега соҳибшон бо арзон ҳам мешавад мега алиша мешавад. метавонед ки вариантҳои алишихтона пешниҳод кунед бадрон кадомиша чон вибрат кунанд. Кадоми агар сумкати мегирам мега арзонтарам кадом метиҳем. Ин мошин мега дар територияи Душанбе пойтахта қарор дорад. Рақамои телефоншо ва видео наста кор мекунад маромад занг занед. дӯстони азиз агар шумо дар хали мошинои фурӯшии хона замин квартира ягон техника чизе ки барои фурӯхтан набошад инам хес сурат маълумот адрес нарх наво рақамотуна ҳамаша нависа дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. хоҳиш мекунем ки лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред ва навора дар WhatsApp имо полни худ падисаш кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон Mercedes-Benz ҳастае ки Mercedes-ҳои Benz 190 чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем баҳри шумо омода кардем. соли барои 1990 бензин газ кор мекунад. Мотораш 1.8 литр, коробка механика, системаи мошин мегӯяд 100%. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. краскаш мегӯяд родное, мотор мегӯяд 100%, карбюратор, салонш тоза мегӯяд, 4 балон мегӯяд 70%, 4 диска, ҳуҷҷат мекунӣ ки бучдага ҳуҷҷат мекунӣ мегӯяд фақат тамом. Дига ҳамаша фақат як ҳуҷҷати солона мекунӣ мегӯяд мегирӣ фақат газ метиҳӣ. нархи мошина мегӯяд 16000 сомонӣ гуфтесем. бисёри баъд не кам дар ягон сум мисол чойпули арзон мешавад. мошин мегӯяд дастрошна сум дар кора. илтимос ва хоҳиш кардан соҳиб шуд ки беҳуда мегӯяд занг назанад ки чунки одами коргаре мегӯяд фақат одамони харидори конкретна. мошин дар шаҳри Бохта 16000 сомонӣ маромад. мошини навбатӣ аз Сайбадрон ҳастаи Daiwo Matiz ҳастае ки соли барои 1998 бензин газ кор мекунад. моторош 0.7 литри экономни простой. хоб коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника бадрон хеле родной краска сиёҳ ҳастае, 4 диска, 4 балонаи 60-70%, салоншам тоза, электропакет, мошин нахаду. хай кадом маълумотиш ки набоша бадрон бо худатон пурсида мегирем. мошин мегӯяд дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ. одамоне ки мегӯяд намехарад нороҳат накунанд. агар ки ҳамин Daiwo Matiz агар савдо нашуда боша метавонед шумо савдо карда гирем барое ки ин мошина дина уже фурӯш дар мисол баромада не ки мо дертарак монем барое ки видеои мо камтар имрӯз баромад. мисол мо ҳамаи мошинаро дар як видео мисол натонистем партофта барои ҳам имрӯз партофтем. агар савдо нашуда боша метавонед шумо савдо карда гирем. мошин дар територияи Душанбе 17000 сом бадрон
рақамошон мегафон астае. Кадомтон мехали марама занг зали лайкотонро фаромӯш накунед. мошини фурӯшии ҳастаи баъдурон Toyota Corolla 1 аст ки светои сафед соли бароишаш 2006 солае ки судишуриш мегад бензини хоилия. мотор мегад простой экономный кам масраф вадо 1 литр коробка автомат сайстаи мошин мегад беҳтарин. мошин кожни салон 4 электропакет кондиционер 4 диска ва 4.80% мотор беҳтарин задагӣ пуштагӣ надорад. лекин нашуд амин мисол ҳуҷҷат хадаво и чизо ягон маълумотош неста ягон ҷои сарапинашам нагуфтиянд. кадоми шумо агар мошина маъқул карда бошен мисол рафта айпеш бибинед ёки қатишон тамос гирифта маълумотоша мепурсед. хоб нархи мошина 68 та гуфтесам бо арзонтар ам меша ин мошин мегад дар пойтахт Душанбеда қарор дорад. одамони конкретна харидор мегад тамос гиранд. рақамошон билайна бародари азиз ва 68000 сомонӣ дар Душанбе. агар шумо харидор бошед марама дига маълумотша гирен. мошинаи советский мехарем мошинаи мисол замонавӣ мехарем чӣ хеле мошине ки мехаред дар комментира номша пурра карда нависен. мо мошинаи гуфтагӣ шумо бадро агар ки ёфтем ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат шумо дастгирӣ кунед лайкотон фаромӯш накунед. инам хеле мо хизмат даем мошинаи гуфтагито фақат мепартоем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдурон Toyota Camry аст ки соли бароишаш 2008 солае ки Дубай кае. бензин газ кор мекунад моторош 2.4 литра коробкаш автоматаи сайстани мошин мегад беҳтарин бардурон. мошин 4 диска 4.80% кондиционер салон тоза мошин мегад бенива тоза ягон камбудӣ надорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад мегад чоп алон мегад пачка салоншам мегад судастае мотор беҳтарин мегад хадавои кадагӣ инам хе мошин мегад сайстани хуба мегад омадааст пеш бин ҳамаш сатфои ҳуҷҷат балон нав фақат мегири газ метӣ кондиционер электромаш кор мекунад. хоб нархи мошина бадро 75 та гуфта бо одамоне ки наличи мегирам мега арзонтар метиҳем. 75 та муомилаш танҳо дар назди капоти мошин. одамоне ки конкретна мехарам мега занг занене ки илтимос мегад кадоме ки намехара беҳуда нороҳат накунам мега барое ки одами коргар будан соҳибшон. мошинам хеле радной красика ҳама ҷош кор мекунад дастфироше мега сумдаркурай. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад кадоми шумо харидор ҳастед рақамошо вавилона кор мекунад. марама дига маълумотои 100% ва пураша аз рақамҳои поёнбурда гиред мошин дубайский. дӯстони азиз агар шумо давомхали мошинои майда мошинои боркаш хона замин квартира техника чизе ки барои фурӯхтан агар ҳам дошта бошен сурат маълумот адрес рақамотон ҳамаша дар номарои WhatsApp имо нависа рой кунед. мо инам дар видео оянда монтаж карда гап зада ҳамаша фаҳмонда рекламаш мекунем. лайкотона фаромӯш накунед дӯстони азиз. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видео оянда худо нигҳбони ҳамаи шумо.